Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародароне ки аз шаҳри Санкт Петербург, Москва, Қазоқстон гузаштаем, мо ҳозирдани момент дар границаи Қазоқстон азинкидаем. Ина очирад мо худохоҳа баромадем ина мошинмо кадомоеро ки дар кор мешавад аз Санкт Петербург, Москва, Қазоқстон гузаштани номеро дар рӯи экран аст. Бародар чӣ хел омадӣ? Чӣ хел омадӣ сай? Чотка. Алло нигоҳдорат боша. Просто съёмка кардан мумкин нест инҷа бародаро. Ҳозир ҳатман нишон медиҳам. Боқи хонаводу сарбаланд боша. Салом алейкум мардуми мусофир. Созен хубен, саломатиятон хубай. Ина мо аз шаҳри Санкт Петербург, Москва, Қазоқстон иншоалло ина гаштаем. Мошино девона бародаро. Кадомет мошин мепурсед чӣ хели мошино даем. Ина бародаро мошина Шкода Старекс она хавал джип семейни ҳам кадоме боша як чиқара экипаж мешавад хавал қад мерем ё шофёромона иншоалло акай холмурод чиқара акай мо месай ина бародар чиқара гузашти яхши келяпсизми акай сиз қандай боряпсиз яхши бориб келамиз зӯр ҳаммаси аҷоиб Академ салом алейкум. Қандай бориб кelyapsiz? Комфортно боryapsizmi? Ҳолода амонат. Ина бародаро, ин пассажирро пурсидем. Ина ҳозир иншоалло ин даршавӣ мекунем. Салом алейкум. Ака қандай бориб кelyapsiz? Chotkami? Komfortnomi? Aka siz qanday? Yakam Qirg'iziston, Qirg'iz yakam. Alhamdulillah. Машина комфорт. Eka barodaro. Barodar chiqaraptimi? Комфорт, лодка, Титаник, ягон майда. Телевизорошкати бародаро ина. Ина бома қорияра ки гӯш кардан мера. На канали Қори Сало лайк ҳамонем. Чиқаратиз бародар? Алло нигоҳдортон боша бародаро. Номеро дар болои экран кадоме занг задания иншоалло занг бизанем соб саломат мебарем мебиёрем.